салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз як видеои мотиватсионии қавӣ мешавад барои шумо. ҳатман наворо то ба охир тамошо кунед ва моро ба дӯстони худ тавсия диҳед. дӯстони азиз, медонед аз ҳамада дида инсонҳои қавитарини рӯи олам киё ҳастанд? ҳамоноянд ки дар зиндагӣ аз ҳамада дида зиёдтар шикаст хӯрданд, азоб кашиданд, аммо ҳеҷ гоҳ таслим нашуданд. шояд шумо ҳозир дар зиндагиятон дар як ҳолати ногуворе қарор дошта бошед. шояд шумо дар як состояние бошед ки ҳеҷ кас шуморо фаҳмида натавонад. шояд шумо фикр кунед ки мушкилии шумо чунон бузург аст ки ягон роҳи ҳалле надорад. мо низ дар ин ҳолатҳо будем. ягона чизе ки дар ин ҳолат барои шумо кӯмак карда метавонад, дӯстони азиз, ин боварии қавии худи шумо аст. чунки дар ин лаҳзаҳо ҳеҷ кас шуморо дастгирӣ намекунад, ҳеҷ кас ба шумо бовар надорад, аммо баъзеҳо боз зиёдтарак ба ҳоли шумо механданд. ҳеҷ гоҳ бовариятонро аз даст надиҳед. аввалин дараҷа ба худованд, баъдан ба шахсияти худ. ҳеҷ гоҳ фикр накунед ки имтиҳони дар зиндагӣ ба пеши шумо омада, мушкилии дар зиндагӣ ба пеши шумо омада чӣ қадар бузург аст. фикри онро кунед ки пас аз ҳал кардани ана ҳамин мушкилӣ шумо чӣ гуна шахсият мешавед. муҳим ана ҳамин аст. тамоми мушкилиҳое ки дар зиндагӣ ба сари роҳи шумо меоянд, онҳо танҳо барои шумо дарс додан, шуморо бақувваттар кардан, шуморо шахсияти басифаттар, арзишмандтар, олитар кардан ба сари шумо меоянд. аммо шумо агар шишта ноид кунед, баҳона ҷӯед, гӯед ки ягон чиз намешавад, албатта ки дар зиндагитон дигаргунӣ намешавад, мутаассифона. лекин қавӣ бошед. ҳеҷ гоҳ таслим нашавед, ҳеҷ гоҳ бовариро аз даст надиҳед. худованд имтиҳоноти сангинтарину сангинтаринро ба бандаҳои медоштатаринаш медиҳад. инро низ фаромӯш накунед. як чизи дигарро дар охир мехоҳам барои шумо қайд намоям ки дар кадом ҳолате ки айни ҳол шумо дар зиндагӣ қарор надошта бошед, дар хати охир, дар нуқтаи охир, хоҳед нахоҳед, ҳамаш хуб мешавад. муҳим арзиши худатонро, самооценкаи худатонро ба поён нафароред. муҳим здаватса накунед. муҳим фикрҳои негативӣ, намешуданиро дар саратон ҷой накунед ки зиндагӣ қин аст, намешавад, чӣ ба фақат ман хеле проблемода меғалтам. муҳим анами аст ки фикротона тоза нигоҳ доред ва доим позитивна фикр карда, позитивна зиндагӣ карда, позитивна ба сӯи мақсадҳои бузургтон ҳаракат карданро фаромӯш накунед. бовар кунед, пас аз 1 солу 2 солу 3 сол ба ин мушкилиҳое ки дар зиндагӣ ба сари шумо омада истоданд, фикр карда механдед. бовар кунед. муваффақият агар ки навор барои шумо писанд омада бошад, каме ҳам бошад, бовариро дар шахсияти шумо зиёд карда бошад, ҳатман кликҳои болотонро фаромӯш накунед. моро бо лайкҳои олитон дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, бениҳоят сипосгузор мешавем. худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон. то боздид.